Audio Jungle. Ассалому алайкум. Хеле бача. Неша, хеле Ам ганда шумуд мебинам. Ба марда чи? Ин рӯзо мара бисёриё шумо мебинам. Баъд ман Агар бачако ҳамин мардак маъқултон набоша, дафш мекунем ҳаминҷа. Ссылка да Сухан кунем фақат, нам ссылка ра биҷиқен, бидроен ҳамҷа комментария бинависен. О, ссылка қад бидроен. Хубтар чи канали ма ба ссылка бидроен, ман худам гум мешам. Короче, бачако, и барномаи дуюми комиссияи видеобатла. Барнома барномаи мая. Так ва мутаассифона мо гуфтем, ака шахира фарёд мекунем ки шахире пабаска. Не, Нака? бо омад гуфт идома дод кунем. Ҷаша ба назар нагирем ки чота и дисинформатсия ном дорад. Ва мо ба як хулоса омадем ки хай бо и ҳафта ман съёмкаш карда набудум, омада биём ро съёмка кунем, чота форида. Нифига себе, худат гуфти видео надорам, дилам сӯхтак омада. Вазорат кард мо. О, бе оли бе, дава тамоша дава барнома гуфтак раҳмат барои идея. Хам гӯй идея чи? Клип кардем ку? Да клип ромад ку? Як клип рома дидем бо ду. Не, имрӯз димошем броя. Ох, о клипро ту медонӣ чанда пеш ваъда додаги будӣ? Натон куш кардем ра. Биё ака ближе к делу. Не, бе, аввал як чира бугум, шумо бародаро, агар ягон идея дошта бошен, инаи мардак да кадом номеро бидонисам? 501 83 37. Бинависен, агар ҳамун идеяи нами одам да маъқул шид, пули идеятона метия. Маъқул нашид ҳечи. Ҳар як Ва бовар барнома кунед, пули мехарем. кам намета, пули ки хушрувак мета. Даже видеора съёмка ки биё нишонаш маъқул шид, видеора мехара. Так что биё уже тема баромадем. Мисол озина, мисол ягон ҷуда ягон гап чап рафта, ту съёмкаш мекунӣ, ман мегӯй ки и қақша ро мекунӣ, мегӯй мехариш амира ака. Ман мебинам интересно, мегӯм хо. Сумта метумад, видеочата мегирем, мо дальше бо мерем. Так что биё ай мавзӯъ берун баромадем, дальше мерем. Акнун баъди қонуни бировардагимон ки бояд под бит бихонен, бачаҳако видео рӯй карданд ки Бисёр рӯй кардам. Бале, ки под битам. Ва сар мекунем якум видеои рӯй кардагӣ и кияе? Ака Сиёвуш. Ака Сиёвуш дар Шахер вызов дод ва ба фикрам Шахер батл намеброяд, но вызов ол дод, по-любому нигоҳ мекунем, ки ягон каса маъқул шид, бо ӯ туда вызов мепартоем, ам хечи мекунем. Шахер репа ҳоли аниқ неста чӣ гап мешавад, но фикр мекунам Ӯ нест. Конец, всё, рафтем. Салому алейкум, одамое ки тамошо дора и видеора. Гапа короткий мекунем, яъне видеои акай доди худоро тамошо кардам. Гуфт 16 мисра бояд дар болои бит хонӣ, чтобы Шахер бина. Ман тайёр накарда ози ҳам видеоро тамошо кардам, 16 мисра тайёр кардам. Боварӣ дорам, бе тайёриам маъқултон меша. Гуфти гапо гапоро ҳайф намекунем, майнаи сарағам наметиҳем. Вызова қабул кард, баъд давом метиҳем. Короче, рафтем. Йоу, йоу, аҳа. Ба амри тақдир шидем ай ватан дур, дисеру батл шида соф калу кур. Бача, чо кади ту диди ту соя зағав вызов додида батл нагуфте ки меша хаос. Гапои ма сарта то метия ранги торнадо и хамелеони ҳафранга рута нишон метим халда да куҷо қадамони уҷа мешава ҷазир. Мара метон када чизера ки наметони када саги пир тактик кадам наметони қабадам кафону бита ҳама медона наметони ту худат қапида бита боба мара батл шида вызов метия и Кончита типа ту гарени шиди тоза кнавал бинита. Хоҳиш каден рӯи бит 16 мисра ма хонум ина хондум сарам тиенда батл қатиу хонум. Агар ки накади тар бикун вызов ма қабул давиданда болои бит медонам туда чӣ маъқул. Йоу, басай. Бо мегӯм ку Шахер ҳозираша номуайян репа бас кард, репа давом метавад, и аниқ нест, но поэтому ма агар ки Шахер репа бас накуна, ма ҳами вызов итра нишон метам. Агар ки бас куна, хоҳиш мекунем, кадоме дар ҳами интерес нишид ва мехоҳем хати ака Сиёвуш батл кунен, шумо ответ бикунен ҳамида бит хати некин ҳами чӣ хеле ки чётко кард ку ҳами хеле. Дальше мебинем чӣ гап мешавад. Дальше мерем дуюм бародармона ки укон рӯй карда буд ва икон бит қати рӯй кард ва нишон дод ки чӣ хел маҳорат дорад. Рафтем. Салом алейкум, омада як бори дига ман барои видео батл вызов дода будам. Дар оҷа видеои моро мондиян. Короче, пеши акай доди худо да як Памперси пири гир шиштага. Ман хеле бигзарониш иш наши да вақти видео ман мега памега биг именно вызов да ту сабабаш намигапи гуфтагита ҳами ту қа зур мегирихта, ина ман хати ту батл мекунам, вызов и мара қабул кун. То что дар бит хондан 16 хат бихоне, ҳозир ман бо 16 хат барои ту мехонам. Никиш чӣ буд? Yeah. Yeah. Салом алейкум, мухлисои РепТиҷида. Имрӯз расид навбати ман, ки буром рӯи бита. Сабаби дур буданам натонистум буром батл. Имрӯз ба иштирокума мекунам ира қатл. Ина ки маҳорат бояд кунам як коре, чашми мардум набитова ва баҳомо насадборе. Андери лирики фарқ надора, исоҳата бояд як коре кунӣ, ки бифора мухлисота қабул кунай маина чизи мехостагита, ором кина сабота. Бародари тоҷики ма, баробари овози ма, кани бардор дастота. Муҳаммадҷон ТЖК хонестаи рӯи бита, метавон мепарам, мезанама дубори ҳарифа башата. Биқад меши меши понда, мегӯй бас кина, бача наосарши тишапак. Ман митун мекунам ҳози элайло дай чи ҳасти розӣ. Вот он. Ина дар рӯи бит хондан биги бигустатри ман да фарқ надора. Ина вызов и ма именно да т айрептиҷи хоҳиш карда меша, ки ам видеора бирасонем мусирда. Ина вызов додумуд ма ай ғарибӣ, ай сабабе ки дар Тоҷикистон нестам, биём хай ту ма рӯпарӯ батл кунам. Ту я мусири, ина вызов да ту, қабул ку вызов а. Ҳурмат, респект ҳамаи ғарибода, ҳамаи мухлисои рептиҷида. Меги ма як кило мусурам, хорошо, ма як кило мусур, 100 кило мусурам, не ки ту ки? Ки? Ма 100 кило мусур худаш не ки вай кия? Ҳеч ка. А баъд меги 100 кило мусур ҳеч ка нест, ҳами 100 кило мусур озу выбирать кади сақат ки баъд кунам. Ма озу тара метавонам рад кунам. Гӯш ка, гӯш ка, гӯш ка, ман боше сали мара ту вайрона ки ту хаб кес трафсир мекунам. Ту гӯш ка, мир. Ҳол ма фикр мекунам. Не, не, агар Ол додӣ. Не, ма фаҳмидам, ол додум. Причинаша гуфт, бита қабиданша нишон дод, эмоция. Не, я понял, не, вдруг аида зур. Мусор. Ту гӯш ка, мегум, агар аида зур набоша, ози поёнда ман мира қабул мекунам. Мебинем, бачако, мебинем. И бача медони, озе мумкин ки фуромӯш кунад, но шумо фуромӯш накунед, барои ки шумо тамошо дорем, метавонед матач кунед. Чӣ гуфтӣ? Агар аида зур пайдо нашава, ман қатъиян мекунам. Фаҳмидем, рафтем. Ана ира ин кайф буд. Сектор я. Сектор я. Калон шидам кӯчада, дорум тарбияи оддӣ, ёфтама ҳурмати хидмат дар байни гирдои водӣ. И индустрия вобаста ба иқтисод, рикошет меради сод, шамдига шидаги сол. Мара ту путат накард қати ҳарифата бала, ту чехи мади бала, дагушуд бевозм баланд, ту меҷимбони кала бага пои васе хубуш гумша пеши ма ҳисоб мекунам ту се чизе ту мекунӣ, мегияй даста намия, конечно намия. Вақте дигарай мара тарбиям, ту оли надидай ғазаби аждаҳора. Шам сектор як дахуни тажашда дора. Йоу, нига, село қада шам махирсан, ки ай пасм нашокум чизе меган боритам талант, ки мара доран талаб ҷонат омад бала балоқа тайёрай табар. Видео дидан ва ман да вызов, короче, батлеро ждать мекунем, только желание дорем, мекунам, мебинем. Бачако, ол вызов текстош хат нишон дод, яъне талантша нишон дод ва рептиҷе қабул мекуна ол вызов ша. Ва кадоме хоҳиш дорен, 16 мисра ҳами хели рӯи бита ответ иштен ва причинаша барои ира и бача полуфиналисти вилояти Суғд буд, батл будако. Дальше мерем. Асаб ҷери авло. Е, овозша иҷо будма? Yeah, yeah, yeah. Yeah. Аҳамият натемега браза оводи кабразан моня дига шагаса. Не, медони хеле чӣ гапа. Байни овода Я баё ситора қабиҷа кадаги авода е то зира неста ягон фарқ, ки ба сари мора меоя чанд нафар фара гиром кадам дальне ки бина пешма давода кадан гиренда қибем вечно масъалаи тере дидан да ҷамъ кардам фикра чӣ барем мехонӣ маҷбур када кидра хидра худ карди, гӯё ман хид накардам чархи качаки калара намегӯи қадам е сарбозои рэпи ақимо соф ноли шикам под хурдагия нақимо. Дар хондани мо душман мусиқа мура намефаҳма ҳеҷ ка ранги физика. Бисёри то репи ҳақ мегӯ, не ки нестен ҳақиқӣ. Репи ҳақа монен мо бигем, баро ки репои мо нестай зиқӣ. Бисёри то репи ҳақ мегӯ, не ки нестен ҳақиқӣ. Репи ҳақа монен мо бигем, баро ки репои мо нестай зиқӣ. Салом алейкум, ҳама каса, братва. Видео батл бидай, хостем вызов тем. Креатив и бошда. Бародар, хоҳишат боша, қабул кун. Бо ҷай хеле бидай, ки бояд причина бугӯй, барои чӣ батл мекунӣ кати ам одам. Причина. Причинаш ҳамея ки реп хонда наметавонад, текстош маънӣ надора, осонай бридан. Инам гап. Желательно, агар хоҳиш дошта боша, қабул, ки хоҳиш набоша, одамое ки мушоира дар иштирок мекунанд, аммо любойташ қабул кунанд. Чӣ хела желательно не ки главный нами креатив и бош. Агар нашид, ами дигаро касе ки мушоира дар иштирок мекунанд. Тамом, ҷаре авлод алоқадай, братва. Салом алейкум, ҷере авлод асапм. Вызов қабулай, агар ки ибош қабулш накард, любой касе мушоира, яъне ирам иштирок кард, Леонам, ҳамаям вода вызов. Окей, мерасонем шон. Ба фикрам мебинанд, мерасонанд шон бо тамошобин бисёрай ку. Фикри хуб, текста зур хонди, респект. Бо не, хеле одаме ки ма ажда надоштам, ки да вообще вызов метад. Има да вызов додам буд. Видеоша мебарем. Ҳа? Ҳа, фарда. Иште, ай. Короче, салом алейкум ба ҳама мухлисои репи тоҷик, салом алейкум, акай доди худо, салом алейкум, VIG. Видеота тамошо кардам, вызов додай да ҳама реперо, ина дим бошид видео. Короче, бародар, вызов ина қабул кар, трека хондем, ина диди хеч хел бита медро мебурем, ака бо қатид бо дигар хеле тайёрӣ дидан, ира просто та хондем. Агар қабул кунӣ, марҳамат, тезтар қабул кар, баъд ташкил кунем. Агар накунӣ, и вызов да ҳама. Ба шарте ки BIG қабул накунад. BIG метарсе, қабул намекунад. Чизо Не, ту понимаешь, я сейчас такую ситуацию мондест ки маворад дар фаҳми бо хубтар бибинӣ, баъд бо дар видео мебинӣ. Майли, гап нест, дар паноҳи худо, қабул ку BIG. Ма ирӯз любой вызов қабул мекунем, фаҳмидаси? Ма зур шамегу выбирать кунам. Ина ман намекунам, ба гуфти кадоми зура, ина ми ҳозир касе Ма мада бигу, дада ту бигу, выбирать бигу. кун. Меша? Не, тамом. Тух. Барои наша текст назад кардем. Е. Яъне ти батела буди, мада буду да буди, судаки бадаш, но ту ура ту муда буди, зир да қонун буд, урам рида буди, бобои ҳамаш, мара ту бурида буди, фақти буду данат ҳазаби гуфти бара финал прадешкае ту холи чида буд, гуфтиш оригинал, хубае ту ба мара, баби сонечка, ту нада ба ту да беликон, ту паличка, хатора метуна, бутора мезана, метуна, мехона, чикале, мезана, метуна, медони, мана қабида, дамида, фамида, мемуна, бимуна, дарама, Азия, вазия, такаде, вазбин, дабани, мара, перо, брака, омади, хутабин. Салом алейкум, рептиҷи. Вызови мара мақсадша худо фаҳмиден. Короче, ба мақсаде мебурам, ки на мода мара бридагӣ нест, ба минери ҷураш мара бридагия. Ман нишон додаем дар байни халқ, марам дорум талант. Мерасонем да кепа ситуация, мерасонем ки претензия ҳаст нашод батли гузаштатон ва ҳамура дар видеобатл мехоҳа ба итмом барасонаву мухлис шад куна ки бридай. Интизор бош, брат. Алейкум, репи тоҷик, салом алейкум, бародаро. Ман як бор дигар худ машинос мекунам, ман МС2 АК Хушомси. Ин ма телевизор зада будам. Қарор дорем. Короче, гапа бисёр намекунем. Акаи доди худо қарор бовад, ки мо бояд ки як куплети, яъне 16 мисра дисанем. Хайр, рафтем. Мада вызов дода буд, не помнишь? Ши. Yeah. Хел мекунӣ, ягон девона ё? Не, охи я тарафаш Хуҷандӣ гуфти ку бо. Салом, теҷеке, мо омадем дар репиҷи, қабул кун репи, ака, пешоз бегир вескечи. Мо баробари қавм мезанем, шумо бародара пас мезане, репора ба қас мезане, касе ба мо дис мезане, ба хеле куда куда бағал немурм, касе тарафи мо буд дағал кадаги накуда када када кунум чакаки дошта боши ту пар репой саравшан сарсадеста дар кори пойтахт дар сару фикрҳои зиёд хиту бо мурури вақт пешоз бегир репиҷи МС ду омада клайн садои даравшан накун фуромада бар маводи репи шумо ай сапушам сустара МС ду валюбе кати аруси дуай намекунам мелачиги мара мехонам ошиқи сидимона хески мебарум дар ҷои торикӣ тағабозӣ каде, сустӣ каде, вайрон каде репа морада. Биё бахт битва дар любой тема. Ту касе ки вызови биаҷия қабул кард, илтимос, бародаро, отказ кун, то ман мехостим каси биаҷи. Фаҳмидӣ, бачаҳаку, кадоме вызови биаҷиро қабул кунед, отказ кунед. Мужик мехоҳад хати нами BIG. Ман ина ман тира гуфтум, ман ина ман гуфтум, ман по-любому имрӯз як каса қабул накунем, бо ти хеле гуфтаси метарақа ту мада ина бигэн ин неш яд шумо да бути. Э, бачаҳаку, ҳамира бисёр вызов натаи, хиша звезда хиёл мекунад, хиёл мекунад мо Кида BIG чи гуфта гаштем. Звезда, значит, лен ма звезда ма. Да. Хай, дальше мерем. Ман намедонам чӣ бугум дар иҷа. Дальше рафтем. Ира мада. Ай кучам ба кучата омадам қапум, даже довароту намедонам маънои репи, я комедия. Душанбе, ван стайл метиянишум, без цензура, любой зура мешкана миён. Чизере кадама дидаму хондум, барои арӯс западло надонистам, ҳатто пас накардам туз, барои ки ҳақиқатам реальный ҳақиқата. Ҳақиқати шумо додар монанди ба сагай боҷаке нашао, ҳаматон тарафи моҳтоб да орзуотай тупактон ки бибинениш дар хоб. Ба гуфти хитон ай подвале саротон кал, шавона кортона сари калаш мекуна ҳал. Хитон ба хитон никоҳе ки шоиста накоҳе, номуси мардитон мара ит ита. Так что лирика ма ҳақиқати хеча дора, one style мефаҳмона твори сайгора. Я бори дига салом алейкум, one style амрид, видео батл BIG, 16 мисрае ки хости ки бихонанд, ту дастуда гнат кардӣ, барои ҳамин амира қабул кӯ раунд. Ки? Чи вансел ким ки? Саломат бошӣ, брат. Насиб карда боша, и видеоро мебина аму одам ва вызовта қабул мекунад. Овози гӯшхарош қадима омадам давид, мара сина сола майда даре бастам бо бит датори бит бозӣ мекунам, чехе фора дага та-та-та-та ака сарши дар вақти атака. Май Лео Кинг номи асосим, азиз пацанаки, ёди бахилӣ надорам ҳаргиз. Иштирок дар батл и орзуи май, маҳсулоти тоза ай мактаби кернай. Касе боша набоша, даври якам қувва санҷӣ, даври якам дасти холӣ допи дига ба занҷир. Омодагӣ бисафои се кадом мебошӣ, я намуде нишон Олай. ки те хороши. Шуми чи нагуфт, Ленинский сар кас район, медонам. ҷои истиқоматам, девона хона дар райони андеграундам. Тайёр беша ҳарифон, видеои мара диди, обод боше ҳаматон. Салома, шаҳри ғарибӣ, эй. Вызов ол буд, бародар, мерасонем. Ба филм тамошо мекунам, бачаҳаку мебинанд ва мумкин вызовта қабул кунанд. BIG, вызоват қабул аст. Бисёри бад муддат кардагӣ дар ҳаёт, дар реп. Гӯш карда. Рай Бойс Алберт, ай шаҳри Ваҳдат, дар репи тоҷикӣ бисёран касое, ки намефорам мазда. Яташ BIG, MC, Биги мотай, дар реп лишний, уранги дар кламботай хобе. Дар ҳаёташ қапидани хайбай, дуруяй, беномусай, намедонад чӣ будани ай ба репа сар кард, бо бас кард. Бозар карда батл кафондуш фақир, ай дигарро қар кард. Дубора ира омаданаш дуруягиша мекуна, аниқ беномуса ғавс меган, механда, намеша зиқи ҳозир хуб монам. Вызов иди қабулай, то батл сар шидана бира кача дукунулаки дар корут меша. Дар вақти гирифтан бинда недооценивать накунӣ ҳариф, дар ҳоли мондагӣ гапома мефаҳме, дар раундума насли нав. Хапке нагӯ. Ай мой майдон, ай май майдон, сука. Хорошо, я ҷо шумо стоишь. Аввало, салому алайкум, салому алайкум, РФТЖ, салому алайкум, СТЖ. Ман як чизро гуфтаниям, чото ман нафаҳмидастам. Вақте шумо ал вызов метем, братано, кадри худо, худо дар, илтимос, ҳамин савол именно худо дар. Вақте ки ташкил кардӣ, ки вызов ал метам, ал метам, мисол ман биаҷирам мегирам, биаҷир вызов ал мета, ал вызов мета, мега ки ман ҳама таёша комил репчиги, репчик нези ги чӣ кард, бо чӣ дар кора, мега 16 строча болои бит бихонем, мекунем. Раст ки мардак талант дорад, талант чанабра шуморо нишон мета. Ба фикр ман мнени ман хеле, ака, мнени ман хеле просто ман мухлис, ман репер нестам, ман просто мухлисам, ака. Просто ҳам видеои шуморо ба худо қасам ждать мекунем, яки кино, яки видео батл, яки чӣ намегара. Мо дар ғарибием, ғарибида сара мо ганда ждать мекунем, ждать мекунем, кай мебра, кай мебра. Яки шумо бой хелеш мекунем, вызов ал мекунем, хеле бой мебрем, 16 строчка дар болои бит бихонем, хеле хеле просто як хел мухлис, як хел репера шумо дин шикаста мекунем. Ба худо, мнени манам хеле, ака, ягон чӣ боша ку отвеча ждать намис. Иҷа обращение нест. Насчет 16 мисра ман медонам чӣ бугум. Ту просто предлагать кардӣ, дальше мо обработкаш кардем. Ягон бародар, раҳмат барои обращения, миннатдорем, ки фикри худта гуфтӣ. Мо мегӯм ку ҳамин любой чиз постепенно соз мешавад ва узр, ки мо дар аввалаш ҳамин правила набаровардем ва баъдтар баровардем, не ки сабаби ҳамин чиза баровардан и ҳамин барномаро камтар чиша интересша зиёд карданай. Яъне вақте ки вай 16 мисра хат мехонад, ту уже пешакӣ мебинӣ, ки вай дар батл чӣ хел баромад мекунад. Ин сабаби чи ҳамияй, мо ҳамин чиз хоҳиш доштем ва насиб карда боша, ҳамин чиз бояд результати хича бута. Ва боз мегӯм, миннатдорам, ки фикрта гуфтӣ ва раҳмати калон, ки тамошомон мекунӣ. Хаб, я номер бите, касе ҳам чӣ фикре дора, чизе норӯзе бигира, бикунад тавайро анализ худо. Аки иша идеяша қабул накунем, идеяша ман доштам охи. 501 83 377 да WhatsApp, 501 83 377 да WhatsApp видеотона роӣ кунен, дархосттонаву шикоят дорен, чизе дорен, роӣ кунен. Мо да ҳамин видео ҳамин чиза мебинем ва монанди биаҷи меоя, ҳар зе идея моментаку бо шумо идея метен, ҳамин сферара мо интерес мекунем. Мо ака ҳама мо всемогущий нестем, ягон крутой нестем, ки ҳама ича пешакӣ бидонем. Ҳамаш постепенно. Бисёри барномаона мо айрӯи комментария, мо бисёри барномаона айрӯи комментарияи шумо ташкил кардагем, ки шумо мегӯен, эй, ҷаш безеба, ҷаш безеба, мегирем, чизо соз мекунем, ё ки овоз безеба, мегӯен, овоза мебинӣ, соз кардем, микрофон овардем. Ҳамаш благодаря шумо. Диден, чанд идеятона бесум доден, дигар натен, хеле худ номерора гуфт. Сектор 1C1, вызоват қабул. Мара ранги худат от души желанкаи батл дорум, яъне Right Boys мага. Насчёти ман сомнения боша, гӯш кун. Yeah. Yeah, yeah. Ягала одамда айноми масалома хела аҳмият додам, вайрон каде касабома. Дар репи тоҷик любой кас шудай қофия банд, ма кайфи репи тоҷик, реп барои ма ҳастай банг. Овозҳои мои new school, репере ягалаш неке, талантошон ранги чул. Ма омадам бисёрид мерои ба сари хам, я шери Муҳаммада кашид набадак то накам. Ромадам дар реп, ҳамат бихеза ҷод, гапзаное дорӣ, ки дастрелкаи мехрехе чод. Шумо гапзан шуда барои реп намехом. почет. Мадрома мира да гузли кода нестай ход. Не, нестай ход, дрома чертаго. Замолчи, сучара, я тебе дам в рот. Капзаной торики гушка не кине ахуе. Подложат ранги шофтору меге воры ауе. Йоу, enemy вызов капзаной торикида. Маруфта мерам тоза мекенем рэпи тоджикира. Эмоция, Колобок, давай ники Шакира и конгу по ухам шагире. Хакки факира, ария мама мегу. Вафака далел, батла акрит капте сардо де боранги занакфел. Гарени, неке, факат баном, бакафолат хаматама батек стои беманом. Дострам бедор каде, хело вах бада горум баино хакки даре бада хак дорам я барбета бум. Да тоджики рэп и када рэперой фуфлоу. Рэперам фак на меканариф мана ай фоллоу. Ария капи мас. Далело фак, колобок, шпас на батрушки риф хачаси но эса. Балаболиз ба пеша кадия рэп гастеро. Кодинов и сошки шоу, и русшида лидер бо. Ты легенда батл, озида чой, ты бетагат бедонки. Я никто, я Кауристон одам. Made in Хитой, нигере, аднак зарки, Африка, мекне мадрои. Колобок, хиол кадайки, супермена, и бади батл, мера. Меза на уена, и мада хариф нес, биоре пешем Эминема, Значит, новая система, ха. Баджо истодат на бори зеб, ҳами ту рэпери, ха. Чихта мекунӣ фиреб. Алло мезанам касе гап куна зидди ваҳдат. Ту занаки лакинеки дар сурати мардак. Йоу, йоу, раунд, раунд, раунд. И вызов қабула. Ответ что есть. Қабулай? О. Числош даҳумда видеота рӯй ку. Кадом даҳумда? Март. Нормально. Барои ки вай кор мекуна. Не, не, бояд ямо вақт боша ки аз души бояд. Бародар, хоҳиш мекунем, овоз инам хеле бояд ясный фаҳмо боша, качествои видео инам, хай агар битони аида беҳтарш кунӣ бо хуб, не ки аида пас набоша. Ва овоз инам хеле фаҳмо боша ки что мухлис бидона чӣ хел судить кунад. Раҳмати калон, бениҳоят эмоция да гап надорем ва интизор мешавем. Уже якумин видео батл ба фикрам байни Сиван ва Мага мегзарад. Числош Гап даҳум, надорем. 10 март. 10 март соати 4. То соати 4 бояд рептиҷаи дароиш ки ба рептиҷаи монтаж мекунам, мумкин як рӯз пасаш буродаш. Саломат бошӣ, браҷон, қабулай ина представители Сиван. Тура ҳақ дода ё ки адири Гӯш кун. видео накуна, гӯш ки ту тура ғалз. Тура ки ҳақ дод ба Мо ту? группаем, мо ҳам гарфаем. Ма значит гуфтест ҳамон пацан группаем, ма значит қабулай. Всё. Саломат бошӣ, брат, на. Ана охирон видеора чӣ мекунем, баъд мо мегӯм ту кира қабул кар. Тамом. Мешава? О, Ма ҳақ додам? О, ма тира ҳақ додум. Всё. Салом алейкум, Кубок Про. Африн. Африн. Барои ту 16 мисра. Йо. Битқапи ма дар реб ранги битақапи хулиган дар разбор. Тра битқапид ранги занаки хонашин баъди развод. Йо. Қубод Про, биро Африн, нишон те ты стила ҳарифи интихоб кардаи ты касали стила ихенаки тарафима нишона те ты сила вақти соат шомад ки нишон биту ма ҳосила меҳнати чанд солам гариб набуд бесабаб. Моем шоҳзодаҳои реп, шумора меган раб, ғуломи ҳалқа ба гӯш. Чӣ орзу дорӣ? Зери дарахти бечишта мевасе ба интизори камтарак усрав. Фикрҳои ту мусран, бас ки ту орзуи батлақати якаи хусрав. Соперники ту тайёра, биё аки рӯбарум ки подходои тира ҳамаша бигум дар рӯз. Занак феъл балабол ошибка природа ай рептиҷенес мекунам ма тувореу рода. Интизорум рӯзи батла, интизомам намемона ки дашнома ҳақорат кунам туворе ҳарома. Йоу, ма интизорум ответ. Ҳей. Хиткади киите боқӣ ҳама каса дар панои Аллоҳ, интизор мешем. Эмигрант, хоҳиш мекунем, бачаҳако, мо ҳамаира да ёд наметонем монда. Хоҳиш мекунем, вызовтона хатяи қар номша бигирен ё ки охирша бигирен, қабул ки ответо ки вызова эмигрант, ба фикрам эмигрант буд. Хоҳиш мекунем, барои ки О, мега ку ҳарифати да батл кардан хатя Не, ҳо, ҳамаи чизш понятно шид. Нав бахшиш призна, но да ёдам зад. Муҳаммад номаш. Муҳаммад. Не ки и ӯ кон ол вызов дода буд, ни гуфта будам, ӯ ник шагон хе бигам, ман ягон информация бура и биё. Муҳаммад, номерои ту чандай? 934. 904 34 00 02. Агар бин WhatsApp, Viber да набоша, 905 05 35 50. Бинависаш, бигин информация отно, ад сереб тароиш ки, ад сереб шахайб медонӣ. Роиш ки, чтобы информация бидонен, барои ки батлтон беқизиқ нагзарад, қизиқ қади боша. Срок? Ранги сиван. 10-ми март, соати 4 интизор мешем видеота. Хоҳиш мекунем, овоз инами хеле баланд ва качество инами хеле, агар бутонӣ, бо айда зиёдш ки, илтимос. Саломат бошӣ, брат. Имрӯз аниқ кардем д батл, батл рӯзи 10-ми март соати 4 ба мо роӣ карда мешавад ва мо мегирем, монтаж мекунем, дар сайт мепартоем ва мухлисои муҳтарам, шумо решать мекунед: и мебра ё Муҳаммад Сиван мебра ё Мага. Ма дил медони чӣ пурай барои бридан. Хаб. Ай каналу. Дидим, мухлис честный решать мекунад. Саломат бошем, бачако, хитома нигоҳ кунем. Кадоме ки мехоҳад вызов партоя, кадоме мехоҳад вызов қабул куна, номерои 501 83 30 77 дар WhatsApp видео рой куна ва мо инам хеле мебинем, анализ мекунем ва мегем. Агар ки нафоратон ҳамин ғавс дар инҷа бишина, Ссылка и мата бидроин. Комментария да ссылка ҳамун да биҷиқен ва ман результат ча мебинем, ҳамин ғавса даф мекунем ҳаминҷа. Саломат. Хеле шанси чика наметатон дига. Audio Jungle.